баъзе аз ҳамон мардуме ки дар ҳамон давлати Туркия осеб диданд, зарар диданд, садқаи хубии баъзе давлатна. Ба хотири чӣ суханонро мегӯм? Дӯстони азиз, барои пурра фаҳмидан дар зери навор я лайки монед, то ки дигарро ҳам бохабар шавад. Лайки шумо фақат ёрдам метавад ки видеои мо популяр мешавад ва дигарро ҳам аз ин мавзӯъ бохабар шавад. раҳмат ки моро мефаҳмед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. дӯстони азиз, бародарону хоҳарон, бар ҳамаи мо шумо маълум аст ки вақте заминларзаи шадид дар Туркия шуд ва бисёр давлатҳо аз ҷумла давлати ҷумҳурии Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва дигару дигар либосҳо равон карданд ва хӯрокиҳо равон карданд ба ҳамон инсонҳое ки зарар дид. аммо мутаассифона байни ҳамон одамоне ки зарар дидан, осеб дидан, баъзе ҳаст занҳои беақлаш биромаданд ҳамон либосҳое ки аз ҷониби давлатҳои Туркия ба давлати Туркия аз ҷониби давлати Тоҷикистону, Ӯзбекистону, Қирғизистону, Қазоқистон равон карда шуд, гирифта оташ задан, гирифта пора кардан. ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки как будта онҳо маҳсулот ва молҳои боқимондаи мардуми ҳамин гӯем ки Ӯзбекистону, Тоҷикистону, Қирғизистонро намепӯшанд. дар асл вайҳо намедонам дар ин ҳолат одамон ба либос ҳам зор ҳастанд, ба шиками худшон ҳам зор ҳастанд, ба як қатра об ҳам зор буданд. аммо мутаассифона байни мардум ҳаст чунин инсонҳое ки худашонро мақсад тоифаи баланд мегиранду как будта худшона сер мегиранд. дар ин ҳолат якас пастчид, муҳтоҷчид, ин калимаҳоро мо бояд истифода набарем. ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки имрӯз ту муҳтоҷ набошӣ, як нафар ба ҳамон либос эҳтиёҷ дорад, ё ин ки як дигар барои ҳамон як буриданон эҳтиёҷ дорад. аммо мутаассифона расме ки шумо дар рӯи экран мебинед, ана ҳамин зан ҳамон либосҳое ки аз ҳамин давлатҳо равон карда шуд ба давлати Туркия, гирифта оташу пора карданд. видео пурра дар телеграм-канали мо дар комментария закрепитай. кадоме ки хоҳиши реклама кардан доред, ба ҳамин рақамҳои дар рекламада нависед, рекламаро бо нархи хуб ва дастрас пешниҳод мекунем.